бо вуҷуди тадбирҳои андештаи ситоди шаҳрии зиддиэпидемикӣ ва анҷом додани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва ташкилотҳои гуногун, бархе аз сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен нисбати сирояти COVID-19 бепарвоянд. аз нахустин рӯзи хуруҷи вируси нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути расонаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, мутахассисони соҳаи тиб, шаҳрвандон доир ба коронавирус, пайдоиш ва пешгирӣ аз сирояти он огоҳонида шуда буданд. аммо сад афсӯс, ки баъзе аз сокинон огоҳиҳоро ношунида гирифтаанд. аз паш шудани шиддати коронавирус дар шаҳру деҳоти Панҷакен мардум фориғбол гардида дар хиёбону кӯчаҳо, ҷойҳои серодами шаҳр аз ҷумла бозорҳо бедаҳонбанд мегарданд. дар бозор бархе аз фурӯшандаҳо аз хавфи сирояти бемории COVID-19 бепарво, бениқоб овораи савдоанд. дар хатсайрҳо бошад, шаҳрвандон бедаҳонбанд савор мешаванду ронандаҳоро аз он парвое нест. барои онҳо муҳим пул аст, на саломатии инсон. сокинони шаҳру деҳоти Панҷакенро зарур аст, ки бо риояи саривақтии гигиенаи шахсӣ ва тавсияҳои табибон худро аз ҳолатҳои сирояти коронавирус ҳифз намоянд, зеро дар сурати доштани дигар бемориҳои музмин барои инсон сирояти COVID-19 паёмадҳои нохуш дорад. шахсе аз коронавирус сироят ёфта на танҳо ба худ, балки ба атрофиёнаш хавф расонида метавонад. айни замон, ки коронавирус дар тамоми рӯи олам сайр дорад, инсонро зарур аст баҳри ҳифзи саломатии худу наздиконаш гигиенаи шахсиро риоя кунаду тавсияи табибону мутахассисонро ба инобат гирад, зеро саломатӣ гавҳари ноёб аст. гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷураев.